ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини рахти ҷ. дӯстони азиз, дар имзо наву рамбушо 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаш шумо мекунем. бардони азиз, мошинҳо аз 5000 сомон сар мешавад ки ҳамаи мошинаи мегуфтагитон мехустагитон дар ҳамин ҷа ҳастай. видеонавори моро дӯстон то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорем ва дар комментари нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораи мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ ё ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама дорем фурӯхтан дӯстон, метавонем ки дар номерои имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 153 сомонӣ. ай шумо хоҳиш мекунем бардони азиз, агар имконият дошта бошед видеонавори моро дар имотон поделиса кунен. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунен. мошинҳо беҳадибат арзонай рафтем. як мошини фурӯшӣ. мо дӯстони азиз Opel Astra J астае ки соли бароишаш 1998 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объёми моторош 1.6 литри простой коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор ки дӯстон 1 сола ҳуҷҷат кардагӣ астае. балонаш 80%, хадавоиш нав кардагӣ. 2 моҳи дигар танировка дорад ки задагӣ пӯшидагӣ умуман надорад. аккумулятори нави аком дорад. 4та дискои рамашка. дӯстон мошин 100% ки ҳамаи шароитои ҳай мекардагӣ, ҳамаи шароитои навошад дорад ки дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. қарор дорад дар ноҳияи Фархор фурӯхта мешавад бо нархи 39000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. муомилаи хубам дорад. рақамҳошон дар поёни видео метавонед дигар маълумоти параша гирем. мегзарем ба дуюм трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ дорем дӯстони азиз ки МТС 80 бардони аз беларуския ки састияни беҳтарин шай соли бароишаш 2000 ки қатиш чезил плук ҳамихел комплект дорад ки қатишон метиянатона састиянаш беҳадибат зурай. фақат мегири кор мекунӣ айне ки ҳозир сезони ҳамин тракторҳо ҳастае ки фақат мегирен кор мекунен. трактор дар ноҳияи вахш қарор дорад ки нархаш 85000 сомоние ки бо камтаргам арзон мекунад ки муомилаи хубам дорад. трактор варианти алиши ҳам дорад бо замин кати алиш ҳам мешавад ки ай ноҳияи данғара ё ки ай ноҳияи вахш ё ки ай ноҳияи калхоз бошад, хона ҳам бошад, фараз рафтаги алиш ҳам мекунем, гуфтаги болоиш маслиҳат мекунем. дӯстон рақамҳои тоҷикистоншон ва рақамҳои ватсапшон ҳастае ки номерои россияшон метавонем ки дар ҳамин рақамҳо занг занем ё ки нависем дигар маълумоти пурраша гирем. сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз Opel Vectra A астае ки соли бароишаш 1994 солае. судишвориш бензин газ дорад ки кор мекунад. объёми моторош 1.6 простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор рафтаги соҳибшон. балонош миёнаи хадавоиша миёна дӯстони азиз хай пӯшидагиша ягон чи нагуфтен, хай дигар маълумотша мегирен. срочно фурӯхта мешавад. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ки фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад. гуфтагиай намедонам аз кадом хотир арзон аст. дӯстон кадомтон агар харидор бошад рақамҳошон дар поёни навор метавонем ки дигар маълумотша гирен. лайкотон назанед дӯстон, лайкотон намонед чӣ мошине ки дар комментари нависем, мо пешкаштон мегардонем. чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшии навбатӣ мо дӯстон Lada Priora молодёжни астае ки соли бароишаш 2007 судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. объёми моторош 1.6 простой, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад ки мошин то моҳи феврал танировка дорад. мошин аккумулятори нав задаги документ дорад. хай дигар маълумоти параша мегирем дӯстон. задаги пӯшидаги надорад. 4та балони 80%. умуман ягон ҷош сарапи надорад ки светш ҳам хи асфалтни света уфтаги. хай бо дигар маълумотша мегирен. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ки фурӯхта мешавад бо нархи 30000 сомонӣ ки бо савдои хубам мешавад. гуфтаги арзон мекунем. мошин умуман алиш намешавад. гуфтаги хоҳиш кардаги беҳуда занг назанам. кадоме ки мехарад марҳама. панҷум мошини фурӯшӣ. панҷум мошини фурӯшӣ дӯстон ВАЗ 2100 молодёжни астае ки соли бароишаш 1998 солае ки судишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. мошина полни худ айсар тайёр кардагӣ ҳастанд. молодёжни кардагӣ ҳастанд ки объёми моторош 1.6 коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ки 4та балони нав дорад. ҳуҷҷат ҳаста. танировкашам ба телефон мефаҳмам гуфтагие ки моторшам 100% звера гуфтаги моторш 100% кор мекунад. светаш
родной свет, 4 та баллонашки чихел гуфтум нав, дискои нав. Хай дигар маълумотам мегирем бардони азиз. Мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад ки бо нархи 19000 сомон фурӯхта мешавад, бо арзонам мекирем гуфтагай. Савдои хубам дорад, рақамошон дар поини видео метавонен дигар маълумота гирем. Шашум мошини фурӯшӣ ҳастад ки баъдро Mercedes Benz 190 ҳастад, соли бароишуш 1990 сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 8 литрае ки коробкаш механикаи баъдрон. Мошин дар ҳолати хуби техникаи баллонош миёна задагӣ пуштага. Умуман мошин ягон бор задагӣ нестае гуфтага. Мошин як одам да гаштага аста. Ҳамин хел маълумот аста. Хайбо дигарша мегирен. Мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад ки бо нархи 22000 сомон фурӯхта мешавад. Бо арзонам мекунем гуфтага. Кадоми харидори аниқай ва варианти алиши ҳам дорад ки метавонем ки вариантҳои худтона пешниҳод кунем. Мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. Марҳамат, маълумот бештар дар рақамошон. ҳафта мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон ВАЗ 21099 ҳастае ки молодёжни соли бароишуш 2001 ки сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад. Объем мотораш 5 литри карбюратора, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад ки мошина хадавои коробкаш 100%, баллонош 70%. хай дигар маълумотша мегирен. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 5500 сомоние ки бо камтарга савдо ҳам мекунем, срочно фурӯхта мешавад. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз. Мошин арзоне, кадом метавонен агар харидор бошен метавонен ки дигар маълумотша гирен. ҳаштум мошини фурӯшӣ Opel Astra F хачебек бардони азиз. свети сафедаш ҳастае ки соли бароишуш 1996 солае, сӯзишвориш бензин газ дорад, объем мотораш 6 литр, коробкаш механикаи мошин созае гуфтага. камтар меличовка кор дорад, нагуфтиян кадом меличовка дӯстон. хай баллонош миёна хадавои ёша ҳастае гуфтага. камтар меличовка кор дорад, бо телефон мефаҳмонем гуфтага соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки нархаш 25000 сомоние ки бо савдо ҳам мекунем. мошин задагӣ нестае. хай дигар маълумотша занг захдон гирем. наҳум мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз як дига ҳастае. ВАЗ 21099 молодёжни кардагае ки соли бароишуш 2004 сӯзишвориш бензини холие ки мошин газ задагӣ нестае. объем мотораш 5 литре, коробкаш механикаи мошин ҳуҷҷат дорад, танировкаш 8 моҳи дигар, 4 та баллони нав дорад. мошин тоқа бензинка дигаштага губкават кардагае, мотор 100%, фарош ксенинай ва фарош бо пулт гирон шуда мебора гуфтаги. ҳамин хел кардага ҳастанд ки ягон бор умуман задагӣ пуштагӣ надорад. мошин 100%. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки бо нархи 23500 сомонӣ фурӯхта мешавад. кадоми харидори аниқай бо арзон мекунем гуфтага. рақамошон дар поини видео метавонед дигар маълумотша гирем. даҳум мошини фурӯшӣ бардони азиз Opel Vectra B, яъне ки Opel дути соли бароишуш 1996 солае ки сӯзишвориш бензини холие, объем мотораш 6 литре ки коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техникае гуфтагаи соҳибшон. светаш хеле сафедае, яъне ки мошин кор кардесае мега 100%. маълумотша роӣ накардиян, дигар маълумотша худтон мегирен. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки фурӯхта мешавад бо нархи 18000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мешавад гуфтага, яъне ки муомила ҳам мекунем. рақамошон дар поини видео дӯстони азиз. агар кадом метавонед харидор бошед метавонед дигар маълумотша гирен. агар шумо хеле мошини фурӯшӣ дорем ки хона, замин, квартира, дар номерои имо ватсап роӣ кунен. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. 11 мошини фурӯшии навбатии мо дӯстони азиз. мошини мусофиркаш ҳастае ки Hyundai Starex соли бароишуш 2001 ки сӯзишвориш дизелай, турбодизелай, ка объем мотораш 2 литре ки коробкаш механикае. мошин дар ҳолати хуби техник қарор дорад, як сола ҳуҷҷат дорад, 4 та баллони миёна задагӣ пуштагӣ надорад. мошина саҳстаниш нағза гуфтагаи соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ки фурӯхта мешавад бо нархи 28000 сомонӣ ки бо савдо ҳам мекунем гуфтагиай. арзон мешавад. рақамошон дар поини видео кадом метавонед агар харидор бошед метавонед дигар маълумоти пурраша гирем. 12 мошини фурӯшии навбатӣ дӯстони азиз. ВАЗ 2106 свети сафед ҳастае ки
соли баргашаш 1983 солае ки суди фурӯш бензини холияе. Авио моториша 6 литраи коробкаш механикаи мошин давлати хуби техникае гуфтагай соҳибшон ки 1 сола ҳуҷҷат кардагае ки мошин созай гуфтага, яъне ки ҳай кардан мешавад бе ягон камбудия, яъне ки ҳолаташ хам миёна, яъне ки созай. мошин дар ноҳияи рӯдаки қарор дорад ки фурӯхта мешавад бо нархи 7500 сомонӣ бо савдои хубам мекунем гуфта кадоми харидори аниқ бошад бо савдо ҳам мешавад. хоҳиш кардага беҳуда занг назананд, кадоме ки харидори аниқай занг занад. номерошон дар поёни видео дӯстон. шумо агар ҳамин хел мошини фурӯшта дошта бошед дар номераи имо ватсап роё кунед. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.